ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар назди кӯчаи Зайнаб бибӣ қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи масҷиди Сару Сиёҳ мешавад ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Ватанасоз. Хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони гиромӣ. хонаи имрӯзаамон дар мана ҳамин тараф ҷойгир аст. аз ин тараф омадем дӯстони азиз ва ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон мана ҳамин ҳавлӣ мебошад. Дарвозааш сабз аст. ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзаамон иборат аз 4 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, аловхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар он ҷо боз 4 ҳуҷраи дигар. аз ҳаммом шурӯъ мекунем. тамошобинони гиромӣ, ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин аст. бочкаи 1 тоннагаи об дорад ва барқаш бошад доимӣ. ин ҷо ошхона, тамошобинони гиромӣ, хона таъмири хуб дорад. ҳозир аловхонаро нишон медиҳем, баъд аз он мегузарем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ман ҳамин аловхона бошад дӯстони азиз. акнун бошад мегузарем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. якум ҳуҷра ин ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад ва дар дарунаш боз ҳаммомам дорад. марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин ҳаммом мебошад ва худи ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед таъмири хуб дорад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва шкафҳое ки мебинед ин шкафҳо меистанд. ва ин ҷо дӯстони азиз сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо боз 4 ва 5 ҳуҷра. чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ин шкафам меистад. ва ин охирон яъне 5 ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва мана ҳамин бочка 1 тоннагаи об мебошад. ҳавлӣ бо об таъмин аст ва дар ин ҷо боз замини холии ҳамин ҳавлӣ. 4 сотиқ замин ва 5 дар хона ҷойгир аст дар кӯчаи Зайнаб бибӣ, шаҳри Душанбе. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақами 907 145515 дар WhatsApp муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.